муносибатҳои маҳрамонаи берун аз меъёрҳои ахлоқӣ дар бештар маврид ба муноқиша ва ҳатто ба ҷинояткориву расвоӣ меанҷомад. ҳодисаи одамкушие ки шарҳ дода мешавад маҳз тавассути муносибатҳои пинҳонкоронаи ду нафар ҷавони оиладор рух додааст. Санаи 15 феврали соли ҷорӣ тақрибан соати 1:30 шаб дар асоси ахбори оперативӣ дар асоси сар задани ҷинояти одамкушӣ гурӯҳи оперативии ҷустуҷӯии прокуратураи ноҳияи Сино ва мақомоти милитсияи ноҳияи Сино ба ҷои ҳодиса, яъне кӯчаи Мири ноҳияи Сино сафарбар шуданд. дар натиҷаи пешбурди коркардҳои ҷустуҷӯии оперативӣ муайян карда шуд, ки шаҳрванд Собирова Дилором Садриддиновна соли таваллудаш 1994 ки истиқоматкунандаи ноҳияи Сино кӯчаи Мир мебошад ва соҳиби шавҳар низ ҳаст, муддати тӯлонӣ бо марҳум Холов Давлатманд соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ муносибатҳои пинҳонӣ ташкил кардааст. ҳарчанд марҳум Холов Давлатманд соҳиби ду фарзанд ва оиладор будааст, бо ҷавонзани дигар Собирова Дилором муносибатҳои маҳрамона дошта, пайваста ӯро ба мулоқот даъват мекардааст. чунон Дилором Собировна зани пурсидашуда иброздошт рӯзи 15 феврал ном бурда ба хонаи Дилором омада байнашон муноқиша сар задааст. дар натиҷа Дилором бо корди ошхонагӣ як маротиба ба қафаси синаи Давлатманд холов зада, ӯро ба қатл расонидааст. дар натиҷаи ҳодиса Давлатманд Холов ба ҳалокат расидааст. нисбати ин ҳодиса бо моддаи 104 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз гардида, тафтишот идома дорад.